ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи UFC Алҷамейн Стерлинг боварӣ дорад, ки агар дар муҳорибаи дарпеш истодааш ғалабаи дурахшон ба даст орад, пас довталаби навбатӣ барои камарбанди Александр Волкановский шуда метавонад. Биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. ғалаба дар ин муҳориба ба ман имконияти муҳорибаи унвонӣ кушода метавонад. бисёри одамон мегӯянд, ки ман дар муҳориба зидди Мавсар Евлоев ғолиб шуда будум. ман худам то ҳол боварӣ дорам, ки дар ҳамон муҳориба ғалаба ба даст овардам ва бояд, ки рекорди бебохти ӯро тағйир медодум. ҳозир ман ба муҳориба баромада ҷангвари ҷавоне, ки ба боло рафта истодааст, шикаст медиҳам. ӯ инсони хуб аст, лекин ман агар нақшаи худро амалӣ гардонам, вазифаи худро хуб иҷро карда тавонам ва ғалабаи дурахшон ба даст орам, фикр мекунам, ки ин чиз сабаб шуда метавонад, ки ба ман муҳорибаи унвонӣ зидди Александр Волкановский диҳанд, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунам, ки аллакай пагоҳ шаб, яъне шаби 25 ба 26 апрел дар муҳорибаи асосии турнир UFC Fight Night Алҷамейн Стерлингро муҳориба зидди Юсуф Залал интизор аст. ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони пешинаи UFC Камару Усман муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Магомед Анкалаевро барои камарбанди вазн ним вазн дидан мехоҳад. биёд суханҳои Усманро гӯш мекунем. танҳо тасаввур кунед, Чимаев барои ҳимояи камарбанди худ зидди Шон Стрикланд мебарояд. камарбанди худро бо муваффақ ҳимоя карда ба вазн ним вазн меравад. чемпиони нави вазн ним вазн Карлос Улберг ҷарроҳӣ гузаронид ва ӯ тақрибан 1 сол ба муҳорибаҳо баромада наметавонад. аз ҳамин сабаб UFC метавонанд, ки дар байн камарбанди муваққатӣ монанд ё умуман бигзор, ки Карлос Улберг камарбандро озод кунад ва ана ҳамон вақт бигзор, ки Ҳамзат Чимаев зидди Магомед Анкалаев барои камарбанд ҷанганд, гуфтааст Усман. ва дӯстон, бояд гуфт, ки чанд муддат Ҳамзат Чимаев гуфта буд, ки бо ғолиби муҳорибаи Перейра ва Анкалаев ҷангидан мехоҳад. ана Анкалаев бошад дар ҷавоб гуфта буд, ки агар ӯ ба вазни мо омаданӣ бошад, пас хуш омадӣ. ман доимо розигии худро медиҳам бе ягон мушкилӣ. дӯстон, агар раваду чунин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад, Ҳамзат ё ин ки Магомед? ҳамчунин Ҳамзат Чимаевро дар вазн ним вазн душмани деринаи ӯ Павло Коста интизор аст, ки чанд соат пеш ӯ дар ин бора чунин суханҳо гуфт. ман хеле сахт мехоҳам, ки Ҳамзат ба вазн ним вазн ояд. ман омодаам, ки ӯро дар ин вазн пешвоз гирам. Ҳамзат, ман туро интизорам, лекин дар вазн ним вазн корҳои ӯ душвор мешаванд. дар ин вазн ман қотили ҳақиқиям, чунки ман маҷбур нестам, ки мушакҳои худро дар вазн камкунӣ сӯзонам. агар мо дар вазн ним вазн вохӯрем, пас муҳориба барои ӯ бад ба анҷом мерасад, гуфтааст Коста. ногуфта намонад, ки худи Павло Коста нав ба вазн ним вазн баромад ва дар аввалин муҳорибаи худ дар ин вазн ҷангвари топ ва бебохт Азамат Мурзакановро шикаст дода тавонист. инак дӯстон, шаби гузашта чемпиони вазни нимёна UFC Ислам Махачев дар твиттери худ ана ҳамин аксро нашр карда навишт, ки моҳи июл занг занед. ҳамин тариқ Махачев фаҳмонда дод, ки барои муҳориба моҳи июл омода аст. баъди ин навиштаҷоти Махачев довталабон ҳамроҳ шуданд ва якум Майкл Моралес ана ҳамин акси худро бо матчмекери UFC Хантер Кембел нашр карда навишт, ки ҳуҷҷатҳо тайёранд, яъне шартнома имзо шуд. баъдан дигар довталаб Иен Гери ҳамроҳ шуда ба Махачев муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. аввал ту мегӯӣ, ки дастат осеб дорад. данавайт мегӯяд, ки ту моҳи август бармегардӣ. ту мегӯӣ, ки моҳи июл. ман омодаям. аз ҳамон вақте, ки ту охирон маротиба маро рад карда будӣ, аз моҳи май. мо ҳамамон туро интизорем, шоҳдухтар, навиштааст Гери. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Иен Гери дигар гуна суханронӣ карданро оғоз кард ва Ислам Махачевро шоҳдухтар номид. акнун мебинем, ки Махачев дар ин эълони Иен Гери чӣ ҷавоб медиҳад ва оё умуман ҷавоб медиҳад ё не. ба фикри худи шумо дӯстон, кадоме аз онҳо рақиби навбатии Ислам Махачев шуда метавонад, Иен Гери ё ин ки Майкл Моралес? фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.